бахшида ба рӯзи байналмилаии сулҳ бо дастгирии ташкилоти ҷамъияти дастгирии аҳолӣ барои рушди оянда дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 1 ноҳияи Бободжон Ғафуров чорабиниҳои дона доир гардид. Дар он зиёда аз 30 нафар кӯдакон бо риёяи масофаву пӯшидани niqobҳои тиббӣ ширкат варзида дар васфи сулҳу ваҳдат, ватан модар шеъру сурудхонӣ намуданд. Сахрои дилқушоят мулки зарафшони ма با تو کنم افتخار ای وطن جا با تو من بختیار ای وطن جا инчунин дар байни кӯдакони аз 2 то 7 сола озмуни расмкашӣ гузаронида шуд ки дар он 6 нафар иштирок намуданд. расмҳои кашида шуда ба мавзӯъҳои сулҳу ваҳдат бахшида шуда буд. дар охир ба муаллифони беҳтарин расмҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. дар муассисаи таҳсилоти томактабии ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 9 ноҳияи Бободжон Ғафуров низ рӯзи сулҳ таҷлил гардид. дар кӯдакистони рақами 9 241 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд ки синни соли онҳо аз 1 то 7 сола мебошад. бояд гуфт ки рӯзи байналмилаии сулҳ ҳамасола санаи 21 сентябр аз ҷониби созмони милали муттаҳид таҷлил шуда, соли равон аз ҳисоби пандемияи коронавирус дертар дар Тоҷикистон таҷлил гардид. кӯдакон бо шеъру сурудхонӣ ба чорабини ҳусни дигар бахшиданд. дар номинасияи расмкашӣ дар ин кӯдакистон 4 нафар ширкат варзида сазовори тӯҳфа гардиданд. дар ҷамъбасти озмун қурбонҷон мирзоев ва вакили маҷлиси вакилони халқи вилояти суғд суханронӣ намуда афзуд ки имрӯз шукронаи тинҷуву оромии кишварро бояд намуд ва ба қадри сулҳ ки неъмати бебаҳост расид. امروز فرزندای ما باید از آن تربیت گیرند که در دیگر دولت‌هایی که مثال دولت‌های عرب، عراق، سوریه، لیبی و دیگر دولت‌ها امروز جنگ‌های خونین می‌روند، کودک‌ها نان خوردن نمی‌یابند، خانه زیستن نمی‌یابند. برای همین از تاجیکستان آباد ما شکرگزاری کرده ایستاده امروز به معنای تام صلح رسیم و قدر صلح برسیم. рӯзи байналмилаии сулҳ аз санаи 21 сентябри соли 1981 дар миқёси ҷаҳон таҷлил мешавад. дар ин сана силоҳбадастон он давлатҳое ки ба созмони милали муттаҳид ҳамроҳ ҳастанд давоми 24 соат тирпаронӣ намекунанд. яъне дар ин рӯз дар тамоми замин бояд тинҷуву оромӣ ҳукмфармо шавад. таҷлили рӯзи сулҳ дар дигар кӯдакистон муассисаҳои таҳсилоти миёна идома дорад. гузориши Сайдмухтори Сайданвар аз ноҳияи Бободжон Ғафуров барои барномаи иттилоотӣ хабар.